низоми Золотая корона баъди 20 сол фаъолияташ дар Тоҷикистон қатъ гардид. Ин низом дар кишвари мо аз соли 2000 инҷониб фаъолият мекард. аз моҳи декабри соли равон ташкилотҳои қарзи хизматрасонии худро ба воситаи низоми Юнистрим ва Контакт ба пеш монданд. ин иқдомро Зебо Сираева, муовини мудири шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд шарҳ дод. асари оғоз ахсари сол яъне вобаста ба фаъолият кардани маркази миллии процессинги яъне қарор бароварда шуд аз тарафи Бонки Миллии Тоҷикистон вобаста чихеле ки гуфтам бо мақсади пешгирии хавфҳои эҳтимолӣ ба низоми бонкии кишвар барои суботи низоми бонкӣ гирифта шуд ва ҳар як лоиҳа ёки сиёсати пешгирифта дар амал татбиқ карда мешавад. Баъзе камтар мушкилиҳоро ба миён меорад. Барои ҳаминам ман фикр мекунам ки аллакай аз оғоз мана аз 7 декабр аллакай бо низоми маркази миллии процессинги интиқоли пули кори худро оғоз намуд ва аллакай он проблемое ки санаҳои сеюму чорум буд аллакай онҳо ҳамаш бартараф карда шуда шаҳрвандон бемамоният маблағҳои худро гирифта истоданд ки мо бо ҳама ташкилотҳои қарзии вилояти Суғд дар тамос ҳастем. масъулон мегӯянд ҳарчанд низоми Золотая корона қатъ шуд, аммо ба он шояд тағйирот ворид шавад. Барои ин вақт лозим аст. дар мавриди қабул кардани шартҳои алоҳидаи шартнома боз аз нав ҷорӣ шудани низоми мазкур дар назар аст. айни замон мукати ҳоли шартнома набаштааст. баъзе онҳо дар навбати худ онҳо муаммои худрашона доранд. он чике ки талаботе ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба онҳо пешниҳод кардааст ҳоли онҳо бояд дар амал татбиқ карда истодаанд. дар ҳолати амалӣ гардидану шартнома бастан бо маркази миллии процессинги интиқоли пулӣ алка низоми Золотая корона низ метавонанд шаҳрвандон тариқи ин низом ҳам амалӣ кунанд. Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд барои кормандони ташкилотҳои қарзии семинарии омӯзишӣ гузаронид. дар он мутахассисон тарзи корбарӣ бо низоми Юнистрим ва Контактро омӯзониданд. ин гуна семинар барои хизматрасонии онҳо ва шиносоӣ бо низоми нав мусоидат мекунад. аз санаи 3 декабр инҷониб ба мизоҷиён хизматрасонӣ тавассути низоми Юнистрим ва Контакт роҳ андозӣ шудааст. ба ҷуз ин ду низом хоҳишмандон имконият доранд маблағи худро ба воситаи корти пардохтӣ интиқол диҳанд. ва дар навбати худ бо шаҳрвандон метавонанд маблағҳои худро на танҳо тариқи маркази миллии процессинги балки метавонанд тариқи кортҳои пардохтӣ аз Федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва баръакс метавонанд тариқи кортҳои пардохтии бонкҳои Эсхат, Спитаминбонк, Холиқбонк ва дигар ташкилотҳои қарзии вилоятӣ онҳоро интиқол диҳанд, ҳавола диҳанд. аз рӯи иттилои масъулон дар Бонки Миллии Тоҷикистон хизматрасонии Контакт ва Юнистрим 1.5% аст. барои қонӣ гардонидани талаботи мизоҷиён фоизи комиссионии низомҳои мазкур паст карда шуд. алкай Бонки Миллии 0.99 фоизои комиссиониша фароварда шудааст. боз фикр мекунам ин чиз чихеле ки мегӯянд рафта бо ваи ҳалли худаша ёфта боз ҳам пасттар мешавад. дар оянда тасмим ҳаст ки ба ҷуз низоми Контакт ва Юнистрим низоми Вестер Юнион низ ҷорӣ гардад. гузариши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.